Салому дуруди бепоён, дӯстони азиз ва дӯсти азизам Таманноҷон, шуморо ба рӯзи мавладатон аз самими қалб табрик намуда, ба шумо тамоми хушиҳои оламро таманно дорам. Бигзор дар қалбу забони шумо номи Худованди бузург ҳамеша акси садо диҳад, дар гуфтору кирдоратон Қуръон ҳамеша раҳнамо гардад. Бигзор нури имон рӯҳу ҷонатонро равшанӣ бахшад, имонатон бузургтар гардад. Ҳамеша дар нигаҳбонии Худованди меҳрубон бошед. Аз даргоҳи Худованд ба шумо тани сиҳат, хонаи обод, осмони соф, хушбахтӣ ва умри дарозро хоҳонам. Мавлудат муборак бошад, дугонаи азизам Таманно. Дӯстони азизу меҳрубон, Таманноҷонро шумо метавонед табрик кунед. Блогерзани тоҷик, ки номи каналаш Свети ручная работа ва старший директори Фаберлик, ва аз забони шоир чунин гуфтаниам: ниҳоли қоматат пурбор гардад, туро умри накӯҳӣ ёр гардад. Дар ин дунё биси 100 соли дигар, ки дунё аз паят гулзор гардад. Зодрӯз муборак як бори дигар. Рӯзатон ба хайр, ба шодӣ, дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Мо ҳам шукронаи худо созем, хубем. Мо кати Фариза як ҷоак мерем, агар ки коромон барор бигирад, баъд мегӯем мо куҷо рафта будем. Агар барор нагирад, ҳечи намегӯем, тамом. Баъд ҳамон ҷои рафтагимона кам кам видео мекунем. Мо насиб боша, буромада як ҷо рафтаистем, ҳамон ҷоро камтарак видео мекунем. Хай, то охири влог бо мо бошед, бо мо бошед. Бугун бо мо бошед. Берунам борон задестай, неке мо бояд биравем, а неке мо бояд ози биравем. Папамон бо гашта рафтак корда, мо боша дар хона тоқа мондагием. Кити Фариза, Соня мактаб рафта, Маваш садик, Фаридун мактаб. Мо анаки мебироем, мерем. Коромон ки барор гирифт, шумодам мегӯем ҳатман. Инамиҷом борон задестай, ки Фариза зонтик доштаку, биё маваш бурдага, чун аҳамият надодам. Некем да маршрутка ки мерем, чӣ намекунем. Дӯстони азиз, орзуҳои амалӣ нагаштае кияем хеле. Инамиҷа хай доми моай. Хай, хулас, дӯстони азиз, мо инамиҷа омадем бо Фариза, бо як киндер харид. Ҷа ҷои калон меғалтӣ, ҷа ҷои калон кушод. Унами ресторани Шаҳриёр биё гуфта будам, на инҷо омадем. Ози чи ман накардам, ту худут карда. Ини хеле ку соз меша бо диди Фариза. Ая унҷо то ҳаминҷоро зиқида омад, не ки ма пеш худ мо хеле ҳақ раҳ будае. Гуфтан ябда остановка, некем хеле раҳ будае, хеле омадем. Ай омадани як чидем. Хулас, иҷа 101 микрорайон, касоне ки шиносай. Чӣ хеле буда пасибкои шоколадай ку каплика ҳам хеле доштаи, бо 5 сомон 3 сума харида будем, шоколади хушрӯ буд. Хулас, инами тараф бура гуфтестан, мароли ма занг задам. На ма кам кам шумода видео кунам, мумкин хонаи ягон такд ҳаминҷа бошада, чанд қашид наомадагӣ боше. Хулас, имсума мерам. Чи қати папаш ҳамису рафте? Дурӯғ нагӯ. Хай, ҳамису мерем, на оста-оста. Не гулакона буромадистиян. Мо инаминҷа зиқ шудем, моро ваъда кардам, наомадам. Оле Фариза гушна мондам, мега надав. Фариза гушна мондам, мега мерем, насиб боша, ягон чи мегиремша. Надони як ҷора қиин. Инам магазини калон, чуҷа супермаркет. Хуб, дурем, чӣ гап мешида боша. Баҳори тайёр шидаи Тоҷикистон. Ина Фариза кити омадем бо инами Фариза фақат ғам додаем. Инами мусуромону би иша бихар, уша бихар. Инами видео тамошо мекунад, инам хеле чизо ваё мехӯранд, инам хеле бақа глаза плаза чун чиё харидем шози рафтем. Хай, хулас, ина, дӯстони азиз, иҷа мо барои, асосан барои, гуфта будам, барои як кор меравем. Хай, кормон нашид, бигем, як ҷо рафтагӣ будем барои квартира бинӣ, барое ки як шаварам охири моҳи март мера. Гуфта ки чӣ кунем тона, и соҳиби хонамонам гуфтаистае, ки агар яке ягон чӣ ёфтам, хонаро мефурӯшам. Барои мо гуфтаистае, пешаи рафтанам худам ёрдам кунам, бору буха бубарем ягон ҷо, ба бирам, дилам тинҷтар. Бо як рӯзе нашава, ки 3-4 моҳ пас баъди ман рафтан бига, ки хай, хонаро мефурӯшам, бихезед, бо шумода вазбин меғалта. Барои амо да о назан, барои амо мегӯем, ки чӣ кунем, акадами шаварам будан ёрдам куна, биравем. Ҳама ҷо пури об шуда, фариза бош чилап чилап кардад рӯ. Барои амо рафтем, я апаҷонмон, ки дар комментария нависта буд, рафтем, хонаро дидем. Хона хай ганда не, хона нормал набуд, майдатар, дута комната дошта. Комнатаош барои кӯдакои мо беҳад майда, барои чӣ ки иҷо се комнатагай. Баъд ҳам намиш чира мемонем, дивана қати чимон бимонем дар детский, хона тамом ҷо дига намемонад. Барои ҳамо вай майдатарак, барои ҳамо чӣ накардем да, дар тарафҳои 101 ном дида будем. Дӯстони азиз, меҳрубони ман, ман барои кӯдако боша имрӯз мехоҳам камтарак пирожки бо капуст кунам. Ман иҷи хамирша гирифтагим, аллакай расида, ина чӣ хеле ки дидестед, расидагиай. Чӣ мекунам? Дар хамирш ма тоқа чи андохтагим: обу равған, оби ҷӯш, ширгармак, равған, баъд чӣ, дрожж, намак, орд. Инам хеле хай мегирам, камтарак кулчача када мемонам. Ай ҳамаи ира намекунам, ҳами чени 20 дона мекунам, 20 дона мекунам. Инам хеле хай кулчачакош якум мегирам, шурӯъ када мегирам. Я да пирожкиро боша, пирожки дар духовка кадоме ки кадагиай, медонам, маззаша ба маззаакай. Дӯстони азиз, ман кӯдакодо бисёри бад мекардам. Амхеле дар ҳамин видео не ки нишон додагиам нестам, барое ки чун нишон надодам. Ҳамин як вақти зарурида тез акак мекунам. Ҳозир ки Сонияи мактаб омадагӣ нестай, инам хеле чӣ мекунам, када мемонам, вай мактаб меояд, фақат гишнае, ягон чи када мемонем. Маҳваш хай омадай садик, вайда ягон чи ёфтем, додем. Ё ай садик, ай мактаб меоянд, гишнаи баданда. Ҳамхеле хай Фаридунам дер меояд. Инами дастим ҳозирам соз шудагӣ нест, дард мекунад, дӯстони азиз. Ҳамо сӯзанзадагим камтарак душвортар шидестайма. Чия, хай, ба равғанам хеле мекунем, кулчача мекунем, бо нишон метимам. Хеле кулчача када мемонем, ами кулчачаи майда када мемонем. Уқа майдаам не, не, чӣ хеле ки дидестед, калонаки хушрӯай, нормал накай. Хай, ҳаминҷо кулчача кардам, тар карда мондум, дар болошон хеле мондум, дам гирифта местан. Анака чӣ кор мекунем? Баландтар гап задам, ки ҳозир мегӯяд, ки пасти бадай овоз. Чӣ кор мекунем? Дар аввал мо гӯшта майда када реза мекунем. Гӯшту қалозимам нестае, бо ма дилам кашид, ки як камтарам боша, камтарак будозум, бо маззаш бамаззатар бишава. Инам қаи хай реза мекунем, гӯштора реза мекунем. Метавонед, ки аллакай сковородкаро дар болои плита бумонед, барое ки чӣ мекунем, ҳамин маҳсулотое ки ма гирифтагиам, ҳозир ҳамиёро ҳамаша бирён мекунем. Барои дар дарунаш дохтан ма гирифтагиам гӯшт, пиёз, капуст, якта сабзӣ, дута буд, якташ Фариза гирифт. Баъд солёный гирифтагим ма, шакаробӣ, шакаробӣ гирифтагиам. Чӣ мекунем? Ҳам хеле реза мекунам гӯшта, пиёзам реза мекунам. Сабзира аз анаи мегзаронем ай тиёрка. Баъд ҳамаша бирён мекунем. Ака бирёни хеле сахтам нева. Ҳами гӯшта то қариби пухтанша бирён мекунем. Пиёза камтарак мулоим мешавад. Капуста ба меандозем, охирон боша чиро мендозем? Сабзира мендозем. Раҳмати калон дӯстони азиз барои суханҳои бениҳоят хубе ки дар комментария менависед. Аз ҳар яке шумо беандоза миннатдорам. Иншалло ки ҳамин рӯз ман ҳамаи комментариёда ҷавоб метиҳам. 2 рӯзай ҷавоб надодам, барое ки сер корак шидам. Дина хай праздник буд, бигем, шавҳарам омад, дига ай пишти кӯдако бо хай шавҳар бошу бо нозу нузи бая мепардорӣ. Барои амо чи комментариҳо рости гап ҳамин вақтҳои охир вақт намеша ё ки намедонам чӣ хеле шидам ки ҳамин ютуб беҳад кам медорам. Ютуб, имо, ватсап беҳад ҳамин сайтҳо кам медорам. Ҳамин интернет, ҳамин телефону қа намедорам да, бениҳоят кам медорам. Намедонам барои чӣ боша. Инам хеле баҳор таъсир када, чӣ када. Хай дӯстони азиз, то охир бо мо бошед. Ҳатман мебинед ки чӣ хел меояд. Ва як тухмак барои дар болош шакиданам лозимай. Агар ака фақат барои видеош хушрӯ шудан дар ҳамин видеоҳо ак тухм мешакем, ман агар ихел бигирӣ тухма қа дӯст намедорам, дар ягон чи тухм намешакам. Агар суп сирхам наёя, маззааш ба мазза биёя, бас сай гуфта ман чӣ намекунам. Хай гӯштадем, хеле реза кардам, сковородкара мемонам, камтарак равған меандозем, сковородкара мемонем то пиёза реза кардана равған ки гарм шид, гӯшта меандозем, бирён карда пиёзша дохта ҳам хеле чӣ карданам мегирем да, давом додан мегирем. Дӯстони азиз меҳрубон, капуста боша ба инами шакл реза мекунем, камтарак майдатарак. Хай агар дидем ки инай хеле калонтарак шид, бо аз байнаш инай хеле ду тақсим мекунем, инам хеле реза мекунемша. Гуфтум ҳам капуста яъне шон битем. Баъд хай чӣ хеле ки гуфтум, аяла бирён карда меравем. Намехелам. Инам хеле хай бирён кардастам оста-оста. Дӯстони азиз, дӯстони азиз, ина капустам хай дохтам, қариб ки бирён шуда бигем, аз нав дохтагем. Чӣ шуда, нав об кушодастай, об мекушояд, баъд чӣ мекунем? Баъду помидорам меандозем. Метавонед хай помидори зинда, метавонед ки томат, ман бисёр томат меандохтам. Дар тобистон агар мекардем, помидори зинда меандохтам. Инам хай хай намак, переправа, чизе маҳсула меандозед. Дӯстони азиз, қариб ки на капустам тайёр шуда, дрни салатш бигем тайёр шуда. Чӣ мекунем? Тайёр кишед, мемонем камтарак дар берун ё ки дар ягон ҷо камтарак хунук меша, баъд мепечонем. Дӯстони азиз меҳрубон, инами хел хай тайёр шид чимон, начинкамон тайёр шид. Ана ки шурӯъ мекунем ба печонданаш. Хай касе чӣ хеле буфорша, ҳам хеле мепечонам. Обычно ҳам хеле ранги булочка мепечонамша. Бисёри бад равған рехтам, бисёри бад дар кор нестай. Хай вай места барои начаспиданаш. Хай намеқак мегирем, медозем. Ман ба ягон қошиқ, ба ягон чи намеандозам, худтон медонед. Баъд инам хеле мепечонамша. Яке якташ печонданша нишон бидем гуфтам, барои мо нишон додестам. Инам хеле мепечонему, баъд не хеле мемонем дар духовка. И тараф шуда, и тарафашо рӯш меша. Инам хеле мемонем. Бениҳоят ами капустира Соня қити Фаридун дӯст медорад. Ай Фаридунда Соня беҳад дӯст медорад. Ҳами кай ке бикунем, Авқотҳоеро бисёр мехӯранда, бениҳоят дӯст медоранд. Барои вай ман бисёр када меистудум. Чӣ хеле ки яду вақт шид, накарда будум. Инами хел хай печондан мегирам, дохтаву печондан мегирам. Хел хай, дӯстони азиз, печондум. Бояд 6 донаи дигаш давзу рафт. Чӣ хеле ки гуфтум, 20 дона мекунам. Инай какош майдатар омадай. Ҳоз болоашонда тухм мешакаму дар духовка мемонам. Дӯстони азизу меҳрубон, инами хел чиҳои мо сурх шидиян, пирожкиҳои мо сурх шидиян, ҳеч даиш часпидан ҳеч гап надора. Ҳозир хушрӯ карда мегирам, беҳад ҷӯшан, уҷагишам пухтай, 6 донаи дигашам пухтай ва ёрам меёрам. Хай намехале пухтиян, ҳозир мегирам, дарунша я нишон метиҳам, баъд видеоро ба поён мерасонам. Дӯстони азиз меҳрубон, нам хеле хай тайёр шуда, ҳозир мешиканам, беҳад ҷӯшан ки бо тагошам нам хеле сурх шуда, ира дар фолга часпидай. Хайна як таи дигаша мегирам, хушрӯ сурх мешаванд таги торош, баъд даруншам бениҳоят бамаззак мешавад, бениҳоят ҷӯш. Инҷа ки ҷураев солеҳ мешид, баъд мешиканонду, баъд мехӯрд. Ҳозир чака об мекунам, баъд насиб боша, кӯдакода метим, мехӯранд. Инам хеле хай, дӯстони азиз, ҳатман тайёр кунед, бихӯред. Инаҷа аллакай кӯдакҳои мо бетоқат, Фариза бетоқатай, гарма ҷӯша гирифтан мегирад. То видеои оянда дар паноҳи Худо бошед. Худо нигаҳдори ҳар яки мо шумо бошад. Хайр, дӯстони азиз. Хайр, дӯстони азиз.